муҳлати баррасии аризаҳои довталабони кору зиндагӣ дар амрико ба анҷом расид. шурӯъ аз 15 май масъулини лотереяи маъруф ба гринкорт эълон карданд, ки метавонанд аз сомонаи расмии шуъбаи корҳои хориҷии амрико посухи мусбат ва ё манфии дархосташонро гиранд. тӯли 2 сол аст ки дар лотереяи гринкорт вай месупорам оилавӣ, аммо мутаассифона нагузаштам. онҳое ки ҳанӯз посухи дархосташонро нагирифтанд, умед доранд ҷавоби мусбате барояшон ирсол шудааст. озмуни лотереяи гринкорт моҳи октябри соли гузашта оғоз гардида, аз Тоҷикистон ҳазорҳо нафар барои толеи худро санҷидан ба нуқтаҳои маркази таҳияи санадҳо муроҷиат карданд. бахт ба рӯи Саид Аброр хандид. соли гузашта мо дар ҳами МБО гринкорт пур карда будем, гузаштем. оилам брид, ози коромон рафтестам. аксарияти онҳое ки мегӯянд аз посухи аризаҳои худ огаҳ шуда натавонистанд, шояд тавассути браузерҳои Google Chrome, Mozilla ва ё Opera талоши ворид шудан ба ин саҳфаро карданд. барои онҳое ки то ҳанӯз ҷавоби дархостояшонро пайдо накардаанд, тавсия дода мешавад, ки тавассути браузери интернет Explorer метавонанд ворид шаванд ва бемушкил ин саҳфаро боз кунанд. ҳар сол ба ҳисоби миёна тавассути ин барнома беш аз 500 нафар аз Тоҷикистон барандаи ин лотерея шуда барои доимӣ ба амрико мекӯчанд. тибқи арзёбиҳои расмӣ, танҳо бар асоси корти сабз дар давоми 5 соли охир аз Тоҷикистон ба амрико 2760 нафар рафтанд.